درخشان.tg تقدیم میکند. انتخاب مال دنیایی، انتخاب جورا و رفیق، انتخاب عروس همسر، انتخاب امک تاغا، انتخاب خولا و اما، انتخاب اپا و خوهر، انتخاب ака ва додар. Иё намеарзам бовар кунем биҳиште модар. Шабонга дар канори ростат будам алам мегуфтӣ, барои даво ёфтани дардам дорум мекофтӣ. Сипанду дагалҳора чашм нарасада бачам, ҳайф ки мо дер мерасем ба қадри меҳри ёча. Ай табиб то малора наёфтан даво ба дардам, яхыда танҳо будим айда ҳам будам мефаҳмидам. Дастони ларзон та боло мекади, ай худо талаб фарзанди мара шифоте ҷусту неста касе. ҳа беканора дили модар баробар чизе нараса. Агар кори бад кунам хафа шави дунё меларзад. Дунёи модар месабза ба хотири номи некаш. Фарзанди хуб тарбия куна бина орзуву ҳавас. боғи худ пайванд карди ҳосили худ дар ҷамъият. олиму одилу оқил мешава бачам. шояд сахт буд танҳои вақте хона да падар набуд. хонаи нотамири мо бетирезаву дар буд. кӯдакҳои майда байни хона зимистони хунук. меҳри модар гарм мекард, доштем либосои тунук. саҳар болои курпатар, шамолу барф да хона. чашмои варам меёчам, дасту почаи мо ларзона. ғаму бори дунё гӯё омад ҳамаш да сари мо. раҳми тифли бегуноҳу оби чашми модари мо. манзараи хонаи мо монанди афсона буд. чашми ҳами кӯдаки ятими рӯзора дида буд. чил надаромада солад ожанг пайдо кад рухсорат. ё ғами падар мехӯрӣ ё чор тифли хоризорат. румоли сиё да сардори мӯҳоят сафеда. ҳар тори мӯи сафедат нишон дод роҳи умеда. да дили шаб бедорочам зикр парвардигор. ноумед банданестему фарзанди ман нигаҳдор. зиндагӣ аҳволи мара дид ба ҳоли худ мегиря. осмони хонаи камбағал доимо ҳастай тирая. қисмату дарак дошти ё ча мебинӣ азоба ё дониста. интихоб кади раҳи ин печито ба хандаи фарзанда бинам. гирья намекарда пешмоне ки ман ҳис мекардам ки дард дорам. модари ҷон хоби бароҳат кай диди охирон бор ба ёд дори. ягона дӯсте ҳастӣ ки да ҳаёт меҳрубони шири додаи ту. модар шеру мард кад фарзандора. ашки ғам нарезон модарзодаи қаҳрамонора. тифли дасти ту имрӯз модар соҳиб қимате аст. биҳишти умри дунёи ма да пеши модаре аст. ай биҳишт ба дунё омади ҷон модари биҳиштим. чашм кушода дунёра не модар дидам нахустӣ. ин ҷаҳон боқӣ мемонад танҳо бо дуои модар. равшании олам пайдо гаштааст аз нури модар. баробари дарда бадан пайдо шидан модар гӯӣ. дарди тура модар бисёр мекаша фарзандам оҳе. бихан модар чун нури фариштара гашта. ай соҳиб касе қадри модар надона ӯра бигенша хоҳем. бо лафзи ширин гуфтани модарҷона ёдам додӣ. ман сафар кардам ай пешат дуои хайрам додӣ. набудани ту модар гӯё қанд дар даҳон. шур аст дунё торик ай бе модар. ё чашми бе модар кур аст. умри модари ман ва ту 120 сола гарда. модари тоҷик модарам тоҷистарам хам нагарда. суруд ва клипҳои нав дар сомонаи درخشان.tg. درخشان.tg تقدیم میکند. انتخاب مال دنیایی، انتخاب جورا و رفیق، انتخاب عروس همسر، انتخاب امک تاغا.